гила даров тар кардем видеои имрӯзаро сар кардем. Ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Имрӯз 13 январи соли 2024, 1000 рубли русӣ баробар ба 123 сомонӣ. Дар имрӯза видео газели фурӯшӣ ҳастай, мерседес объёмни ҳастай, трактори фурӯшӣ ҳастай, опел сидан ҳастай, ваз 21015 ҳастай ва як тайдга Toyota Camry D SK ҳастай. хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри ваҳдат, шаҳри Исор. квартирои аз он ҳастай дар шаҳри Исор, шаҳри Турсунзода ва дигар ҷоҳо. қизиқи видео ҳамие ки якомната квартира ҳастай 147 000 сомониш мега. бардори ғарибон шумо метавонед ки якомната квартираро 1 миллион 183 000 рублда бихарен. ва дигар чизои арзон ҳам ҳастай. бардори азиз хоҳиш мекунам ай ҳамад я дона лайкира бижиқен, касе дар канали мо меҳмонен подписаться кунен. Анака меҳирем устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, мошиноро дидед? ها دیدم ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия, дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷоҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман ноҳия, умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدین این رقم های تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما زنگ بزنین در خانه تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می آمدن. бардори азиз, бачаак ячкидор навора сар мекуна, ҳамин як чойник лимончоя дар пештон бигирена. видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, ҷамоати Симиганҷ, кӯчаи Қулиё. 6 сотиқ заминаи 3 дар хона ба веранч кардагӣ, 2 та подвал дорад. бардори азиз, ремонти хона чӣ хеле ки дар навор дидесен коробкай, овсвеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош қарор дора. раҳи калон бардори азиз 100 метр дур будай, мактаб, магазин, масҷид наздикай, ай тангаи 3 километр раҳай. бардори азиз, шаҳри ваҳдат мисол ҳамин тангаи 3 километр раҳ будай, нарша 150 000 сомон мега. касе харидор бошем бо савдо мешавад. номерои телефонаш бардори азиз, номерои россияша ватсап дора, занг бизанед, хонаи арзона ай шаҳри ваҳдат 150 000 сомон бихарем. дӯстони азиз, бисёри бардору рекламаҳошона диюмбора ҳамроҳӣ кардагиянд. мода мақсад фикр накунем ки видео пафторай, барои он бардори азиз як хелча диюмбора реклама мекунем. дӯстони азиз, газели фурӯшӣ дар либосҳои портер будай, соли баромадаш 2006 ай. солаш бардори азиз 2006. сӯзишвориш газ бензин кор мекунад, абъём мотораш 406 инжекторай мега, рулаш гидравлик дора, ҳуҷҷат доштай, дута стеклоподъёмник доштай. бардори азиз, аккумулятораш навай, ресорош добавит кардагӣ, мисол бақувват кардагӣ, пусидагӣ, шикастагӣ, мақсад рехтагӣ умуман надора. салонаш тоза. бардори азиз, хулоса мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мешинӣ ва фақат ҳамин кӯчаи ҳамсояро мекашӣ. адрес бардори ноҳияи ҷайҳунда қарор дошта, яъне ки қимсангири пешина. нарша гуфта ки 58 000 сомонӣ бугӯ. касе харидор бошен, зангш бизанед. бардори азиз, агар шумо реклама дошта бошен, дар якум комментария номерои ман ҳастай. дӯстони азиз, ҳамин рекламаро гап мезанем, баъд хонаҳои арзонак да мегзарем. бардори азиз, компанияке баха компанияке рӯзиқила шумо тавсия метем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московския област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меоранд. мошиношон бардори азиз мошинои беҳтаринай. ин компаниярам қариб чанд сола таҷрибаи корӣ дора. нарша гуфта ки 8000 рубл бугӯ. агар занг бизанӣ бугӯ ки номероро ай канали Сауду Теҷа гирифтам, туда скидка мекунам. бардори азиз, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. ай ҳаматон илтимос як дона лайкира бижиқем ва дар комментария ягон чӣ binavисен. бардори азиз, мошини фурӯшӣ Mercedes сечка объёмни, соли баромадаш 1998 солай, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, объём мотораш 1.8 литрай, коробкаш механика, як сола ҳуҷҷат доштай, 4 та балони нав дора. бардори азиз, мошин мега умуман пусидагӣ, мисол задагӣ нест, варид кардагӣ нестай, чухолои нав задагӣ ҳамаш мега чоткаҳай. ماشین یک دست بده بدروی عزیز. آدرس نوحیه یووندا قرار داره. نرخ ماشین 68,000 سومانی.
کسی خریدار باشین بردوی عزیز زنگ بزنین مرسدس 98 یعنی که 1998 ساله 68000 سوم بخرین بگین که نمره رای کانال سعود تجی گرفتم شما دا با ارزان میکنه. салом алейкум дӯстони азиз, апа хоҳарон ва модарони меҳрубон. имрӯз хостам шуморо ба ширкати атомӣ ба кор даъват кунам. дар ширкати атомӣ бениҳоят кор осон аст, бале шахси худ намесозад. ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид кун. таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба пеш мебарем. дар ширкати атомӣ худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромадам. ширкати атомӣ корейская косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст. ширкати атомӣ бо маҳсулотҳои бо сифати худ дар Европа машҳур гашт. ногуфта намонам дӯстони азиз, дар ин ширкат зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику узбек, аз он ҷумла мардҳо кору фаъолият карда ба зинаҳои баланд баромада соҳиби маошҳои хуб гаштанд. пас биё дӯстони азиз ҳамкорӣ кунем. барои маълумоти пурра пас дӯстони азиз занги телефонии шуморо интизорам. бардои азиз мегзарем ба 4 эълони имрӯза бо диққат гӯш кунед. трактори фурӯшӣ истеҳсоли Беларусия, соли баромадаш 2018 сол, сӯзишворӣ саралка, моторош турбо компрессорай передний период. бардои азиз моторош ана турбо компрессор передний период, коробка механика документош 1 сола, балонош навай. дӯстони азиз трактор кам гаштагиай, состоянияш хеле ки десен состоянии нав пачкаай. бардои азиз мақсад ами овардагиаш уқаҳаиш кардагӣ нест, мақсад уқа истифода бурдагиш нестай. адрес ноҳияи ҷолдини балхида қарор дошта, яъне ки пешина колхозобод, нархиш 220 000 сомон мега муомила дора. ва бардои азиз али шанбе шава ба квартира дар шаҳри душанбе занг бизанен, маслиҳат кунем. бардои азиз, касе ки аз шаҳри Турсунзода мода подписатсия кардагем бовар ки бурд карденда анами квартирараш мо метавонем ки бихарем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайонаш будай, яъне ки пешинаномаш Регар. бардои азиз 4 микрорайонашда ана дом 8 этажа, як хонага квартира дар 3 этаж қарор доштаи 44 квадратни метрай. ремонти квартира бардои азиз замонавӣ ба дараҷаи олишай, ремонти зур доштаи дӯстони азиз. ана ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%. квартирара вақти фурӯхтан ана стенкаи кухнӣ ва термосаш меистодай. мактаб мисол садиқ, магазин, балниса, бозорчаи панҷум наздикай мега. нархи квартира бардои азиз 210 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бо арзон мешава. занг бизанен, маслиҳат кунем. дӯстони азиз, касе ки тамошо кардеса бга ҳо ака тамошо кардесам. дӯстони азиз, лайкора фаромӯш накарда бошем. бо бардои азиз мошини фурӯшии Opel Sedan, соли баромадаш 1995 солай. мошин бардои азиз газа дидагӣ нест мега. мақсад газ задагӣ нестай, фақат бензин қатъи гаштагӣ будай. абё моторош 1.6 инжектора, коробкаш механика, ҳуҷҷатош 100%. адрес бардоро шаҳри Панҷакен да қарор доштаи шаҳри Панҷакен, деҳаи Майкада. нарша бардои азиз 43 000 сомон мега. касе харидор бошен масъалаи сумашқатӣ бо муомила дора. номрош бардои азиз на номрои WhatsApp шам ҳастай, номрои на дистишам ҳастай. занг бизанен, қатъияка маслиҳат кунен. шаҳри Панҷакенда 95 сол 43 000 сомон нархш будай. дӯстони азиз, маълумотша дар бар экран нависагиам, занг бизанен, мошини фурӯширо бихарен. дӯстони азиз, чӣ хеле хона, чӣ хеле мошин дар кора, комментиара да бинависен. ман дар видеои дигари арзон барои шуморо реклама мекунам. як бародар як мошини маладиёш дима дарои кад. бардои азиз, бовар кунен, мошинчаи зурайда. ваз 21015, соли баромадаш 2005, сӯзишвориш бензин, моторош 1.5 простоя. бардои азиз, мошин гарени камрасходай, 100 км да 8 литр бензин мехӯрдай. коробка механика, кузов бардои азиз сиданай алюмини свет, ана хадавош бардои азиз 100% будай. як самбуфери 1000 сомона падарка. касе мошина бихара бардои азиз, як самбуфер падарка мекадай. ана бардои азиз, мошин қарор дорад дар ноҳияи Муминобод, нархша 23 000 сомон мега. касе харидор бошен бо муомила дора.
бардуи азиз мегзарем ба 8 элони имрӯза як мошини дигара гап мезанам. бовар ка мошин ҷонайда. бо диққат гӯш кунед. срочна мошини фурӯшии Toyota Camry D SK зури зуршай истеҳсоли Америка. соли баромадаш 2010 сол. солаш бардуи азиз 2010 солай. сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. абё мотораш 2.4 коробкаш автоматай ҳуҷҷатош тамом шудагӣ будай. ана дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега бардуи азиз. мошин мақсад 100%. адрес бардуро ноҳияи вахшда қарор дора. нархи мошин 110 000 сомон мега. касе харидор бошем бо арзон мешава. срочни бардуи азиз бояд мошина бифурӯша. срочни пулаш дар корай. ана соҳиб мошин гуфтагие ки агар ягон мошинои мисол арзонтар боша, мақсад мошини арзонтара битен болои суман битен мешидай. бардуи азиз мегзарем ба 9 элони имрӯза. подписчикои ҳисорӣ дорум ку бардуи азиз бошен комментарда бинависен. бардуи азиз анами хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор шаҳраки Шарора да будай. дӯстони азиз ана шаҳри Ҳисор шаҳраки Шарора 2 сотиқ заминай дархонаи фасони хушрӯ кардагия. дӯстони азиз ремонт коробка будай. ову свеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош 100% будай. гирди хона 2 тарафш маҳкам кардагӣ. мактаб, садиқ, магазин, масҷид наздик будай. бардуи азизам нархи хонара 160 000 сомон мега. касе харидор бошем бо савдо мешава. дӯстони азиз хеле ки гуфтам ана хона дар шаҳраки Шарора 2 сотиқ замин дар хона 160 000 сомон нархш будай бо савдо мешава. ва соҳиби хона гуфтагие ки алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе болои Суметан. дӯстони азиз алишиам будай мақсад 160 000 сомон нарх будай. агар квартира дар шаҳри Душанбе боша болои сум медодай. дӯстони азиз марҳамат видеоша тамошо кунен. хонаи беҳтарине бовар кунен 160 000 сомонӣ. агар дӯстони азиз шумо реклама дошта бошен номерои ма дар якум комментария ҳастаям ҷароӣ кунен ватсапда. бисёри бардурои Россия гуфта буданд ки квартираи арзонаи шаҳри Ҳисор бимон. гап нест бардурои азиз, шумо фақат дар комментария сухан кунед. ман арзон барои шуморо реклама мекунам. бардурои азизи квартира дар шаҳри Ҳисорай як хонага дар 5 этаж қарор дорад. 40 квадратай дом новостройка квартира без ремонт коробкач хеле ки дар навор дидесен. соҳиби квартира маълумот додае ки срочна як комнатаи фурӯшӣ дар 5 этаж қарор дора. дом 11 ошёнаи дӯстони азиз дар 5 этаж қарор дора мега. ана дом техпаспорт дора. иҷозати мисол ремонт кунӣ ҳастаи. бардуи азиз мегирӣ ва мақсад ремонта сар мекунӣ. касе харидор бошен дар ватсап нависен. ана видеоша мепартон гуфтагиай. нархи квартира 147 000 сомон арзон мекуна. бардуи азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза дар видеои дигарӣ гуфта будам ки агар ягон комментария фасон бинависен ва дар видеои дигарӣ рекламатон мекунам. бардуи азиз акр реклама карданӣ набудам. хай гуфтам бехаяр реклама кунем. бисёри бардуро чӣ хеле комментария нависиян меҳнат кардиян. бароям мехонем. якум комментарияро гӯш кунен. гила дар ов тар кардем, лайк шапака сар кардем. бардуи азиз хеле ки мисол подписатсия кардагиен медонен настроение боша кам-кам хаттон шӯхӣ мекунем, мисол чақчақ мекунем. баи бародар нависае ки мегум ҳамин гапота дар бозор гапзанӣ хеле савдо мекунӣ, сағираи савдогарӣ. ма дар видеоҳо бисёрах мегум ки бачаи ачкидор навора сар мекуна. баи подписчики мо нависае ки ака ачкиёта наметӣ ба сари гӯспандомо набирем. дар видеои пешина ана як подписчик навис ки шумо чӣ мехӯрен иқад доноен. ва ман сини мухлисо гуфтам ки ку бигӯен ки ман чӣ мехӯрам иқад доноям. ва як подписчик мо нависае ки шумо забони гов мехӯрен, барои ҳамун доноен. гап нест бардуи азиз. барои ҳамин комментариҳои навистагӣ як қарсак шава, як дона лайкира бижиқем бардуи азиз. ҳамин бардуре ки мисол комментария навистан меҳнат кардан қантона бизанен, зинда бошем бардуи азиз. агар шумо мисол ҳам ягон комментария фасон бинависен, ягон комментария ки мақсад зур боша, ям каротки боша, фасон боша бинависен. ман насиб боша дар видеои дигарӣ, агар настроение мисол вақтам хуш боша дар видеои дигарӣ
рекламатон мекунам. ва бардуи азиз дигар гапам надорам то видеоҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва дӯстони азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки дар ин рақамҳои десем бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои мисол харидорора дар видеои дигари насиб бошад иншоалло ки рекламаи зурш мекунем. Канали Сауду ТЖ просмотрош миллионае. Бардуи азиз, фақат дастгирӣ кунед. ҳами як дона лайк чех, ҳами як дона лайк биҷиқен. ана касе дар канали мо меҳмонем бардуи азиз, форатон ки видеоҳои мара мисол 1000 шида тамошо кунед, ҳами лайк аҷиқиден, подписатсия аҷиқиден, зангулача мебурад, зангулачараологӣ дамонем бардуи азиз. Мисол ке ки ман видео кардам шумо да мерава. дӯстони азиз, ҳатман як дона лайк, комментария фасона аюд набурор. Подписатсия бика хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.